салом дӯстон, футбол танҳо як бозӣ нест. Ин 90 дақиқае мебошад ки драма, эҳсосот ва тақдири дастаҳо дар майдони сабз бо ҳам мепайванданд. Баъзан ҳамин дақиқаҳо метавонанд ки сарнавишти як мавсимро ҳал кунанд, қаҳрамониҳоро муайян созанд ё ноумедиҳоро ошкор намоянд. ва имрӯз маҳз чунин бозиро шарҳ хоҳем дод. Баъд аз мусовии Реал ва Атлетико, Барселона як имконияти тиллӯӣ ба даст овард. Каталониҳо метавонистанд бо рақибони абадии худ наздиктар шаванд ва умеди худро барои қаҳрамонӣ зинда нигоҳ доранд. Гарчанде ки Севилья дигар ҳамон тими пешина нест, бозӣ дар Рамон Санчес Пизхуан ҳамеша санҷиши ҷиддӣ аст. барои Барселона ин танҳо як бозӣ набуд, ин як имтиҳон буд, имтиҳони ирода ва ҷасорат. ҳоло шарҳи онро манзуратон мегардонем, вале пеш аз он бояд қайд кунем ки дар Телеграм мо канали худро дорем ки онҷо бо мухлисон бозиҳоро тамошо мекунем. агар хоҳед ки ба ҷамъияти футболӣ ҳамроҳ шуда аз хабарҳои бештар огаҳӣ пайдо кунед, пас ба силкаи зери навор буда дароеду обуна шавед. ёдор мешавем ки тамошои футболро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. онҷо сабти ном осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони тоҷикистон бошад то 8000 сомонӣ бонус дар аввалин пардохт бо промокоди TG БАРСА пешниҳод мешавад. силкаи лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. аз лаҳзаҳои аввал Барселона нишон дод ки танҳо барои ғалаба омадааст. Ямал аз дақиқаҳои аввал Ньюландро санҷид, аммо дарвозабони Севилья тавонист ки тӯбро боз дорад. бо вуҷуди ин ҳамлаҳои пайдарпай боиси гол шуд. Левандовски мисли як шикорчии ҳақиқӣ дар мубориза бо дарвозабон ғолиб баромад ва ҳисобро боз кард. аммо шодии каталониҳо дер давом накард. ҳамагӣ баъд аз чанд сония мизбонон ҳисобро баробар карданд. як ҳамлаи тез, партофти олиҷаноби Саул ва Варкес ки ба шестни имконият надод. ин гол бозиро андаке ором кард. Барселона тӯбро зери назорат дошт, вале дар муҳориба бо хатти дифои мизбонон роҳи голзаниро ёфта наметавонист. дар ҳамин ҳол Севилья дар чанд лаҳза хатари ҷиддӣ эҷод кард. Луки Бакио маҷбур кард ки шестни тӯбро аз кунҷи дарвоза барорад. Варгас метавонист голи дуюмашро занад, аммо Кунде тӯбро дар лаҳзаи охирин баст. дар танаффус Флига қарор гирифт ки сарнавишти бозиро тағйир дод. ӯ Гавиро дар рӯйхати эҳтиётӣ гузошт ва ба ҷояш Фермин Лопесро ба майдон ворид кард. танҳо як дақиқа пас Фермин наҷотгари даста шуд. партофти фавқулодаи Педри як ҳаракати хуб дар дохили ҷаримагоҳ ва тӯб ба тури дарвозаи Севилья ворид шуд. Барса бори дигар пешсаф гашт ва ин дафъа онҳо намехостанд ки ғалабаи худро аз даст диҳанд. мизбонон метавонистанд ки зуд ҳисобро баробар кунанд, аммо ВАР голро бинобар офсайд бекор кард. пас аз чанд дақиқа як лаҳзаи ҳалкунанда рух дод. кубарси ба Рафиня партофти олиҷанобе дод ва бразилӣ бидуни тардид тӯбро ба кунҷи дур равон кард. аммо барои Барселона ҳеҷ гоҳ ҳама чиз осон намешавад. вақте ки бозӣ зери назорат буд, Лопес як хатои даҳшатнок кард. вай бо пошна ба зонии рақиб зад ва корти сурх гирифт. ана рақиб Севилья мехост ки аз ин бартарӣ истифода кунад, аммо чизи ҷиддие эҷод карда натавонистанд. Луки Бакио, Сусо, Варгас ҳама кӯшиш карданд, аммо дифои Барселона бо сарбаланд муқобилият нишон дод. вақте ки ба назар мерасид ки ҳисоб бо натиҷаи 3-1 анҷом меёбад, каталониҳо боз ҳам як зарбаи қатъӣ заданд. партофти зебои Рафиня аз зарбаи ҷаримавӣ, шитобгории Ньюланд ва дар ниҳоят Гарсия тӯбро аз масофаи наздик вориди дарвоза кард. ин паём буд, паёме ки Барселона таслим намешавад. ин паёме буд ки дастаи Флик қудрат ва ирода дорад. метавонад муқобилият кунад, метавонад ҳуҷум кунад ва метавонад барои пирӯзӣ мубориза барад. Фермин Лопес қаҳрамони бозӣ шуд. Педри боз собит кард ки ояндаи футболи ҷаҳон дар дасти ӯст ва Рафиня нишон дод ки чаро ӯро ба ин тим даъват карданд. бале, хатогиҳо буданд, бале 10 нафара бозӣ кардан мушкил буд, аммо агар Барселона чунин бозиҳоро бо ҳамин рӯҳия идома диҳад, ки метавонад бигӯяд ки ин мавсим бо чӣ дастовардҳо ба анҷом мерасад. ғалаба дар Севилья танҳо 3 хол набуд, ин умед буд, умеде ки мубориза то ҳол идома дорад.